осоишгоҳи хоҷаоби гарм. ҷое ки чанд сомон ҳамаша ба шумо якта карда сода карда бифаҳмонам. тозак, озодак, хушрӯак ина. салом дӯстони азиз, бародарои қадрдон, осоишгоҳи хоҷаоби гарм. Ина бародарои азиз, ман мехоҳам барам нарху навоша, ҷоҳоша, мақсад ҷои вип, ҷое ки чанд сомон ҳамаша ба шумо якта карда сода карда бифаҳмонам. чӣ гуфтем бародаро? касоне ки мехоҳанд табобат биёянд, хай барои ҳама асаборо ором кардан, барои ҳама чӣ, барои организми одам ки саломатии одамро фоида дорад. ин тарафда буғай ку ҳамун оби гарм, хоҷаоби гармиш ҳамон ман пешкаши шумо мегардам. ина мерем. хоҷаоби гарм, осоишгоҳи хоҷаоби гарм. дӯстони азиз, хостам барои шумо ба навор бигирам ҳамиҷора. ина тарафи осоишгоҳи хоҷаоби гарм рафтастем. ин шаршараҳоро бинед бародаро, шаршараҳоро бинед. ира бин бовар ка ҳаловат мебари. ина ё дарвози даромадгоҳ хуш омадем ба хоҷаоби гарм. Права нишонтем. баланди барфа хитон дидестем бародаро. барф бениҳоят баланд дар ин тарафо. салом алейкум. Молодец. Дасташо боли чӣ? бародарои азиз, ина тамошо кунед, ҳоли зимистон иҷода идома дорад. ина иҷода зимистони қаҳратун аёли, зимистони қаҳратун. ин хай поёни тараф бозорча, хай ҳамаша зинда бошад мерем. ина дӯстони азиз, осоишгоҳи хоҷаоби гарм омадем, расидем. ин тамирброӣ мерем. ҳоли мепурсем чӣ гапай дуруда. рафтем ин тамирброӣ, ҳаҷа ҷо дорада худаш рафтем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ҳарфо чапа ҷесан ҳаво гармшина. ина бародаро, инҷа ҷои вип шайда мақсад. омадем инҷа шашум ошёнаи шашум меоем инҷа. ина бародаро калидорош бо ин тараф истонай. ина калидор та меоем. ина комла тамирброӣ. ина бародаро тозак, озодак, хушрӯак. ина ҳама ҳаст. қоидави бародаро. салом алейкум. ина меоем хай инҷа хай душавоиш. хоб ина меоем инҷа. мана бародарои азиз, нарху навош ай 200 сомон сар мешавад. нарху наво ҳамихелай ай 200 сомон сар мешавад то 500 сомоно бародарои азиз. ина ай тарафи усра хушрӯак мебинед. ба ма хушрӯ карда барои шумо ба навор мегирам. нарху наво ай 200 сар мешавад то 500. худут бо меои вибр мекунӣ, рафтан мегирем. бовар каред хонаи ман бениҳоят писанд омад. инҷа баҳор, ина инҷа гулой, тето мехел, инҷа зимистон. ина бародаро дидем бениҳоят тоза, хушрӯ, замонавӣ. ина бениҳоят хушрӯ. ина бародаро. ана дӯстони азиз, мутаассифона мо омадем ирӯз якшанбе будай. мақсад ки насиб кунем ман барномаро мепартам, шумо тамошо кунем. айпага личениҳош куҷода чӣ хеле личени мегирему чӣ кор мекунем, ҳамаша ман иншоалло ки ба навор мегирам, пешкаши шумо мегардонам. барномаро интизор бошед. охир сарбаланду хонобод бошед. ана дӯстони азиз, ба кулли ҳамватанон ва ғарибони дар шаҳри Москва буда
و شما توصیه میتونم شرکت موحیدین مرحمت این رقمشون واتساپ دارن، مرحمت زنگ بزنین. آفیسشون در مترو ودنی استادیوم های، آفیسشون مرحمت کنین برادرها. البته ماشین های نو و زمانوی در خدمت شما های. مرحمت تنها شما زنگ زدن برای گذشتن سرحد در خدمت شما شرکت موحیدین. باقی سربلند و خانواباد باشین.